салом дӯстони азиз, дарси муҳим ва хела важнӣ. Хуш омадед ба сайти ман. Касе дар сайти ман подписатсия нест, ҳатман зангулачаро пахш кунад, видеои полезне барои шумо. Бародаро, касе грин карта спордага метавона ҳамин сайда проверка кунад худша ки гузашта ё не. Ай мисол ами якумам мешавад, бисёр одамо шашум то ҳаштумам меган, хай даҳум числа проверка кунед, хела хубтара. Бародаро, ман тарзи проверкаша нишонтон медиҳам ва чӣ хел омадан акур, чӣ хел мисол задан дар кур. Сайтиш ҳамия дар рӯи экран. Мисол инам хе мебуроем, вақте ки нот буромад, уже шумо метавонед ки мисол уже гузаштагӣ неста. Тарзи мисол дар омаданаш инами сайте ки дар кабут дар тори экранай, и уже сайти официале, и ҳар хел чизон надорад. И 10 сайт надорад ки мисол шумо раҳгум занед, ягон то што чӣ кунед. Ина нигоҳ кунед бародаро, меҷихен дромаден ана тори ки xx кадага иҷа ҳамун коде ки шумо да ҳамун ширкати ҳамин грин карта мисол ҳамиё эсвиза меган чӣ меган, ҳамин мисол шумо да ҳамин кодта метия, ҳамун кода да ҳамун тори чӣ мекунед. Иҷа ному фамилиятонай, ному фамилиятона ба англисӣ менависен. Ана нигоҳ кунед бародар, вақте ба англисӣ заде поёнда иҷа соли таваллудта мезанед, баъд ине ки мисол 4 к кадагику мисол и лотинистки ҳарфҳои анаи ҳарфҳоро мисол дар чӣ мемонед, дар ҳамуҷа мезанем, вообще мебурояд. Агар ки нот буромад, будон ки мисол гузаштагӣ нестен, хафа шидан дар кор нест. И тақдирай мисол и як лотареяй да бародаро, мисол насибит да боша мегзарӣ. Фақат чо кан дар кор, дуо кан дар кор, и сол нашид, соли дига. Ҳама хе одамое ҳастанд ки 20 сари сол меспоранд, 21 солда мегзаранд. Барои одаме ҳастанд ки ҳамин меспора уже ҷошда ответ мебиёя ки гузаштая. Хай в общем бо хай касе обуна нест, ҳатман мисол дастгирӣ кунад канала. Видео барои шумо полезне агар боша, лайк и подписатсияро фаромӯш накунед. Ободу сарбаланд бошед. Аллоҳ нигаҳбон.